салом дӯстон, Реал Мадрид ҷавон кардани хатти нимҳимояро идома медиҳад. Баъд аз харидории Камавинга ва Тучуамени, дастаи шоҳона ба як нимҳимоятгари дигар таваҷҷӯҳи зиёди худро равон мекунад. Гап сари нимҳимоятгари англиси дастаи Боруссия Дормунд Ҷуд Беллингем меравад. Гуфта мешавад, ки Реал барои ҷалби ин футболбоз омода аст, ки 90 миллионро ба дастаи кишвари Англия бидиҳад. Аз тарафи олмониҳо ҳам ҷавоби рад нахоҳад буд, агар мадридиҳо бо чунин маблағ ворди Дормунд шавад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз дур шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Беллингем дар қатори бозингароне ҳаст, ки насли нави нимҳимоятгарон онҳоро номебаранд, яъне ҳам дар хатти нимҳимояи такягоӣ метавонанд дар иҷро кардани корҳои сиёҳ нақши муҳим дошта бошад ва ҳам дар таркибороии ҳамлаҳо аз худ дарак бидиҳад. бозингари ҷавон дар рақобатҳои бузург умуман худро гум намекунад ва баръакс маҳорати малакаи ӯ дар бозиҳои бузург баръало эҳсос мешавад. барои мисол, дар аксари бодастҳои топ-6 Бундеслига ӯ чеҳраи асосӣ дар майдон буд ва дар рӯзаи Бавария ҳатто гол зада тавонист. Реал ягона дастае нест, ки ба Беллингем диққат равон кардааст. дар баробари ин боз аз Англия мароқи хоса ба ин футболбоз равона шудааст. Ливерпул яке аз он тимҳое мебошад, ки қабл аз Реал мехост футболбози англисро бихарад. Манчестер Юнайтед ҳам дар пайи ҷалб кардани Беллингем ҳастанд. таваҷҷӯҳи Ливерпул баъд аз формаи беҳтарини Тиаго Алкантара ба нимҳимоятгари Боруссия камтар гардид, вале Манчестер Юнайтед чун пештара нияти харидани Беллингемро дорад. ҷойгузинҳои Модрич, Каземиро ва Крос айни ҳол гуфта мешаванд, ки Камавинга, Тучуамени ва Валверде мешаванд. ҳар яке аз онҳо маҳз барои гирифтани мавқеи нимҳимоятгарони бузург омода шуда истоданд. Беллингем ҳам барои ҳамин шомили Реал мешавад. рақобатпазирӣ дар маркази майдон метавонад бозиро дар хатти ниммуҳофиза ба сатҳи баландтарин расонад. онҳо албатта яку якбора мавқеи нимҳимоятгарони Реалро намегиранд. сараввол ҳадди ақал як мавсим барои мутобиқ шуданашон ба чемпионат, кишвар ва дастаи нав меравад. сарчашмаҳои дигар мегӯянд, ки воқеан ҳам Реал мехоҳад Беллингемро ба ҳайат ҷалб намояд, вале имсол не. нимҳимоятгари Боруссия Дормунд дар соли 2023 вазифаи асосӣ дар бозори трансферӣ барои Реал Мадрид мешавад. Дани Алвес акнун абадан бо дастаи Барселона хайрухуш мекунад. шартномаи бозингари бразилӣ бо Каталониё 30 июни соли ҷорӣ ба итмом мерасад. Барселона ба Алвес хабар дод, ки шартномаи ӯро тамдид нахоҳад кард. Аслан Бетон гуфт, ки дифоъгари бразилӣ қариб бепул дар Барселона бозӣ кард. ӯ дар лаҳзаи душвортарин ҳамчун як легендаи каталониҳо ба ин тим баргашт ва дар рафти мавсим ҳам бо бозиҳояш ва ҳам берун аз майдон ба даста ва ба ҷавонон кӯмаки зиёд расон. қаблан хабар дода шуд, ки Барса метавонад шартномаи Алвесро ба муддати як мавсими дигар тамдид кунад, вале акнун расман хабар дода шуд, ки Дани аз Барса меравад. ин навбат ӯ абадан хоҳад рафт. дигар чунин бозгашти афсонавиро мо нахоҳем дид. дифоъгари бразилӣ дар ғуруби корномааш қарор дорад. барои ҳамин чанд муддати дигар дар ягон дастаи Қатару Хитоӣ ё худи Бразилия бозӣ карда, пас он ба корномааш нуқта хоҳад гузошт. Дани Алвес серҷоизатарин футболбоз дар таърихи футбол ба ҳисоб меравад. ин мавсим албатта ягон ҷоиза насиби ӯ нашуд, вале кӯмак ба Барселона барояш трофеи асосӣ буд. акнун ман абадан меравам. ҳар соле ки ман дар Барселона будам, беҳтарин рӯзҳоро барои ман ҳадя карданд. мехоҳам миннатдориамро ба кулли мухлисони содиқи Барселона ва даста баён намоям. ин имконияте, ки ба ман дода шуд, маро хушбахттарин нафари олам кард. акнун навбати фатҳи қуллаҳои нав расидааст. ишора кард Дани Алвес дар сомонаҳои иҷтимоии худ. дӯстон, канали Утка Геймс аллакай барои шумо ставкаи ройгон омода кардааст. дар ин канал ҳар рӯз прогнозҳои гуногун партофта мешавад. мехоҳам ҳаминро қайд кунам, ки аз рӯи ставкаи пешниҳод кардаи онҳо нафарони зиёд маблағи худро 2 баробар бештар карданд. яъне агар шумо дар киссаи худ 1000 рубл дошта бошед, барои 2 баробар бештар кардани он танҳо ба прогнозҳои бачаҳои Утка Геймс такя кунед. бачаҳо аз Утка Геймс дар ҳақиқат прогнозҳои хуб медиҳанд ва эҳтимоли ғолиб шудани шумо хеле зиёд аст. ссилкаи телеграм канали Утка Геймс дар описания. дароед ва пул кор кунед.
Як трансфери дигар дар розанаи хариду фурӯши футболбозон гузариши Немания Матич ба дастаи Рома хоҳад шуд. Футболбози сербӣ то ҳамин дам шарафи дастаи МЮ-ро ҳимоя мекард. Ӯ дар хатти нимҳимояи дифоӣ бозӣ карда дар вақтҳои охир танҳо аз байни футболбозони захиравӣ ба арсаи рақобат ворид мешуд. Дар вақташ Матич яке аз беҳтаринҳо дар мавқеи худ гуфта мешуд ва аммо оҳиста-оҳиста сину сол аз худ дарак дод ва Матич дигар шиддат ва суръати бузурги Премер-лигаро тоқат накард. Аз ин рӯ пайваста дар ҳайати захиравӣ қарор мегирифт. Дар вақтҳои лозимӣ ҳангоме ки нигоҳ доштани исои бозӣ нақшаи асосии рақобат гардид, футболбоз вориди майдон мешуд ва вазифаашро иҷро мекард. Минбаъд ҳамин корҳоро футболбози сербӣ дар дастаи Рома хоҳад кард. ҷонибҳо аллакай ба мувофиқа расидан ва аллакай Рома гузариши Немания Матичро расман хабар дод. Ин трансфер ба Манчестер Юнайтед ягон дахолате нахоҳад дошт. Рӯзи 30 июни соли ҷорӣ нимуватгари 33 сола агенти озод мешавад. Дар зарфи 5 соли дар МЮ буданаш Матич 189 бозиро гузаронд. ӯро ба ин даста Жозе Маурино овард. Қаблан ин футболбоз дар Челси солҳои беҳтаринашро гузаронд ва маҳз бо Жозе онҳо якҷо фаъолият мекарданд. Акнун мутахассиси португалӣ Матичро ба Италия мебарад то дастаи Ромаро боз ба сатҳи баландтар расонад. Кристиан Эриксон ба дастаи топ мегузарад. Баъд аз ним мавсими ҳунарнамои хуб дар Брентфорд диққати клубҳои бузургтарини Англия ба ин футболбоз бештар шуд. Ҳамагон мушоҳида карданд ки Эриксон бо дили дарман бемалол дар Премер-лигаи Англия бозӣ мекунад. Айни ҳол ду дастаи топ 6 аз Англия дақиқан ба ин бозингар мароғ гузорӣ карданд. Яке Манчестер Юнайтед ва дигаре Тоттенхэм ба ҳисоб меравад. МЮ қаблан ҳам ба Эриксон мароқи хуса дошт, вале пас аз чемпионати Аврупо ин диққат камтар шуд. Дар ҳамин шабрӯзҳо Эриксон боз яке аз вазифаҳои асосӣ барои манкуниянҳо дар бозори трансферӣ мебошад. овардани эҳтимоли ӯ ба харид кардан ё накардани Френки де Йонг ягон робитае надорад. Новобаста ба розигӣ ё ҷавоби ради Барса дар мавзӯи де Йонг диққати МЮ ба Эриксон кам намешавад. Тоттенхэм бошад мехоҳад бозингари даниягиро ҳарчи зудтар ба ҳаят баргардонад. То рафтан ба Интер ӯ шарафи лондониҳоро ҳимоя мекард ва бо ин тим то финали Лигаи Чемпионҳо рафт. Антонио Конте муқобили чунин трансфер набуда ба он хушбинона назар меандозад. Худи Кристиан Эриксон айни ҳол дар рухсатии меҳнатӣ қарор дорад ва пас аз баргаштааш ба қарори ниҳоӣ хоҳад омад. Ӯ бояд аз байни се даста Манчестер Юнайтед, Тоттенхэм ва Брентфорд якеро интихоб намояд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ва шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.